дар кӯдакиам ман бисёр духтари шӯх табиат будам, чунки дар байни 4 писар калон шудам ва орзуи падарам буд ки духтардор шавам ва хеле эркаам калон шудам то 10 солагиам. рӯзе як ҳамсоя доштем, доранда буданд, ҳамеша барои кӯдаконашон ҳарчи дилашон хоҳад ё ин ки як бозичаҳои зебо ҳар хел чизҳо мехариданд ва ман шояд ки як сину солам 9 сола бошад 8 сола бошад ба онҳо як самокати аз чӯб сохтагӣ ду ғилдирак ҳамон кате бозӣ мекунанд, савор мешаванд, бозӣ мекунанд. ман ҳам як санг буд дар назди ҳавлиҳомо, дар ҳамон санг мешинам ва ё абаландӣ бозӣ мекунанд. ҳами ҳазорҳо фикр дар калом гашта истодааст ки чӣ кор кунаму ҳамон самоката гираму ман ҳам як бор савор шавам. вай бача аз ман як 2-3 сол хурд буд. ҳамин омад тарафи ман ки кашидам гирифтам. тасаввур кунед духтари 9 сола ой ҳамин давида ба баландӣ буромадаму ҳамин савор шудагӣ ҳамин як кайф бо як кайфу роҳат рафсода будам ки як додари дигареш пеши роҳ ама як намедонам чӯбкати чизе буд ки ҳамин хел гирифт. ҳамин аз болои самокат тасаввур кунед ман чӣ хел паридам. ҳамин ду дастам кати дар болои ҳамон асфальт ҳамин жас карда ман намедонам то куҷое расидаму истодам. ба худ мебиёям ду даст гӯшт нест, хуншор таги мана ҳам тарошидагӣ ва бовар кунед ки аз тарс на ба падарам гуфтам на дар хонавода ба ғайр аз як хоҳарчаи майда доштан Дилафрӯзаҷон ҳамон хоҳаракам кати шаб дар болои кат дар берун хоб рафтему ва то саҳар хоҳараки бечораи ман барои ман оби хунук овард. ман дастамо оби хунук базада шидам ва саҳарӣ мехезам падарам дар болои сарам. ва тасаввур кунед одам аз тарсу аз воҳимаю аз шӯхию аз гандагӣ ба чӣ дақиқаҳой ба чӣ ҳолат мерасад. ҳамин хел ин хел воқеаҳо хеле зиёд дар ман шудааст. ман хеле шӯха ҳолам шӯх ҳастам, ҳолам дили кушод дорам. ман шӯх ҳастам ва мехоҳам доимо ҳамин хел монам.